Ассалому алайкум ба ҳама мардуми тоҷик, бардорон, апаву модарои азиз, нафарое ки айни ҳол моро тамошо мекунед. Ҳамаи шуморо хушомадед мегӯем ба канали худмон, канали Авиакасаи Толибов. Имрӯз 1 феврали соли 2026 эфир сар додем. Бардорони гиромӣ, апаву модаро, марамад. Мо эфир сар додем ки дар промои эфир нархи навои билетҳоро шумода гуфта бигзарем. 1 соат дар промои эфир мешем. Шумо дар ҳамаи эфир ки даромаден, бардорони гиромӣ, нависед дар комментария ҳамаи эфир ҳози ай киҷо ба киҷо билет дар кора, кадом число да мо ҳози дар промои эфир дида ба шумо саволои шумода ҷавоб мегардонем. ё ки дигар саволорам бошад, оиди ҳамаи билет бошад, багаж бошад, дигарош, марҳамат нависед. Бардорони гиромӣ, нафарое ки бори аввал медуроед меҳмон мешен, мо Авиакаса дорем. Билетҳои электронӣ ба тамоми рӯи дунё билет мефурӯшем. Соатҳои кори мо аз соати 7 сар ба вақти Москва то соатҳои 11 шав ба вақти Москва кор мекунем. Дар ҳамин вақт шумо метавонед аз мо билет харидорӣ кунед. марҳамат кунед, истифода баред аз ҳамаи хизматрасонии мо. рақамое ки ҳозир дар ҳамин рӯи экран дидестен, охираш 5497 номерои ватсапи мо ҳастад. ҳар рӯз корай бевыходной шумо метавонед ки муроҷиат кунед. баъди липр метавонед билет бигирем, билетҳои шуморо ман хидмат ворид мекунам. хулас ба тамоми рӯи дунё билет ҳастад, бардорони гиромӣ. баъд дуюм чизи важне ки бисёри нафаро ай душанбе айм тоҷикистон хулас билет мепурсанд. агар ки шумо суми сомонирам дошта бошед, метавонем ба сомонирам билет бигирем. ба ҳамин ду курс кор мекунем, ду валюта қатъи, ҳам рубли российский, ҳам сомонӣ. ина марҳамат кунед, мо дар хизмати шумо ҳастем. фаъолияти кори мо зиёда аз 4 сол мешавад ки аллакай дар ҳамин соҳа кор кардистем. хуб, иҷа бардорон нависагӣ ҳастанд. ина марҳамат мекунем, якта якта мехонем. якум бародармо навистай, номаш номаълум навистай. Салому алайкум брат, пагада билети Жуковский душанбе чанд бошад? Ва алайкум салом бародар, ҳозир мебинем. бародарои азиз, аммо лайкҳоро дариғ надорен, хоҳиш мекунам ҳамин эфири моро дастгирӣ кунед. хуб, мо ҳамин саволои шумода ҷавоб гардонда мегирем то қадри имкон. 1 соат ҳамин эфир дем бардоро. билетҳои поезд ё ки автобус каседа ки дар кор бошад, фақат дохили шаҳрҳои Россия ҳастанд. За граница бардорои гиромӣ ҳозир надорем. пеш буд ҳозир фурӯши билетҳои онлайн, яъне ки поезд ман шидагиай. фақат агар ки шумо да поезд дар кор бошад, Волгоград душанбе ё душанбе Волгоград, айму кассаҳои ЖД вокзало мегирем. дигар онлайн намешавад. мақсад иҷозати чизаш нестай бардоро. хуб, Жуковский душанбе ҳозир мебинем бардор. пага мешавад 2 феврал. хуб, так, варианти арзон Жуковский душанбе пагада 19200 рубл мешавад бардор. авиакомпанияи Сомонаи Расай. баъд Уралскирам ҳастай, бо як дута дигар рейсай. ай Уралский яташ саҳар мепарад, яташ бега. Сомонаир бошад, соати 12 рӯзона да пага парвоз мекунад. регистрасияш 9 саҳар сар мешавад. ҳамин варианти арзон. Муҳаммад Раҷабалӣ, ва алайкум салом бародар, хуш омадед. марҳамат, саволотон боша дар ҳамин комментария эфир нависед, мо саволои шумода ҷавоб мегардонем. хуб, Ҳукмиддин навистай, душанбе Москва 5 феврал. ҳозир мебинем бародар. душанбе Москва 5 феврал.
хоб душанбе Москва 5 феврал. Варианти арзон Жуковский мешад бародарҷон 23200 рублей мешад. 23200 Муҳаммад ҳукмиддин бародар нависиянд. хоб Муҳаммад Раҷабалӣ брат 12 феврал Москва душанбе ё ки Москва бухтар чанд сум бошад арзонша биё брат 12 феврал Москва душанбе. бози ҳами нархҳошона шумо да гап мезанем ака. мақсад бинен агар кадомаш ки маъқул шид ҳамуша мо гирифта шумо да оформид мекунем. хоб прямой рейс ай Москва душанбе. варианти арзонаш рӯзи ё так 12 гуфтам. хоб бародари азиз 12 феврал Москва душанбе 15900 рубл мешад. ай ҳама арзонаш. аэропорти так ай Жуковский мешад варианти ҳами арзон. ҳозир чиро мебинем? Шереметова Бухтара мебинем. шумо да гап мезанем. фақат ки дастгириро фаромӯш намекунем. ҳам лайкҳоро мемонем. хоҳиш мекунем бародаро апа модаро касе ки моро тамошо мекунад хоҳиш мекунем дастгириро фаромӯш накунем. хоб Шереметова Бухтар Москва Бухтар рӯзи 12. бардоро не толка билетҳои душанбе ҳаст мода мисол Бухтар дигар ба ҳама ҷо ҳаста билет. ба любой ҷо ба любой направление Европа бошад дигар ҷо ҳаста. хоб Бухтар 12 да аллакай билеташ нестай бародар 11 да мешад. 11 феврал астай так 15200 рубл мешад. рӯзи 11 феврал Муҳаммадалӣ бародарҷон 11 да рейс мешад. Фирдавс Ашуров ва алейкум салом хуш омадем. меҳмон бошед ҳатман подписатсия кунем. мо ҳами кӯшиш мекунем ки дурустпас эфир сар битем нарх навора ҳами прямой эфир да гуфта мегзарем. салом алейкум Питер душанбе 20 феврал родной. алейкум салом бародар. ҳозир мебинем 20 феврал Санкт-Петербург душанбе. так Санкт-Петербург душанбе 20 феврал. ҳами номерое ки ҳозир бародаро дидесен дар рӯи экран ҳами ватсапи мо марама сохранид кунед. билет дар кор шид метавонед зан занен галасовой кунед ё сообщение нависед. мо ҳатман саволот медироем мақсад сообщение шумо да ҷавоб мегардонем. барои ҳамин ина марҳамат кунед. то соатҳои 11 бародаро метавонем муроҷиат кунем. ҳозир мо эфирам ки ҷамъбаст кардем ватсап да мешем. шумо метавонед касе ки билет гирифтания паспортотонро рӯй мекунем бародаро. билетҳо электронӣ мешавад. мо оформ мекунем билета дар ҳамин ватсаптон бо суратҳоша рӯй мекунем. масалан шумо мебинед кадом рӯза рейс дорем соатҳош чанда ҳамаша мақсад ҳам билета ҳамаш нависта шидагия бародаро. ҳозир мебинем Санкт-Петербург душанбе так 20 феврал гуфтам бародаро. хоб 20 феврал Санкт-Петербург душанбе 21200 рублей мешад бародар. 19 20 21 21200 рублей. Сай Али
иброҳимов дамадидов кулоб шашум меён ки 7 март чанд рублай дамадидов кулоб ози мебинем як дақиқа так шашум ҳафтуми моҳи мардам бардору билетош ҳаст каседа ки пешакӣ дар корай метавонад бигиранд апрелам ҳаст билетош март апрел май даже майам ҳаста агар мегум ку каседа ки чанд қа пеш маъқулай метавонед гирифтан гирин хоб 6 март ё ин ки 7 март дамадид кулоб 17 000 рублай ҳозир ашта бардор 17 000 рублей мешавад сироҷиддин салому алейкум 21 феврал шав регистрация соати 10 полет як гчи на Жуковск шанбе чанд сум ва алейкум салом акай сироҷиддин 21 феврал регистрация соати 10 будааст парвозуш ягу чи Жуковский шанбе ҳоз як дақиқа мебинем хоб 21 феврал ки бошад як учил аллакай 22 медурояд бародар бале 22 мешавад агар як училда парад так нархи билет 20 агар аму рейсе ки шаби 21 ба 22 ози гуфтаем бародарҷон 22500 рублай аму рейсе ки ози шумо гуфтаистем шаби 21 соати 10:40 регистратсия мешавад як училда парвоз мешавад аллакай 22 числа медурояд сомонаи расай нархшак хай гап задем ози ба як бори дига мебинем штоби хато нашавад бале 22500 рубл мешавад так 22500 рубл бардори азиз касе ки ҳаминҷа мақсад саволшона навистагиянд ҳамара очират хати ҷавоб гардонидем шумоам камтар сабр кинед 1-2 минут ози саволои шуморо хунда ҷавоб мегардонем муҳаммад али раҷаб гап нест браҷон иншааллоҳ ватсаптон ҳаста як-ду рӯзада алоқа мекунем саломат бошем бародар марамат кинед ҳамин номерои ватсапи мо бардорам 54 97 охириш ватсапи мо муроҷиат кинед 5 феврал шабона чанд сум Жуковский душанбе оз мебинем бародар 5 феврал бародари азиз дар эфир 20 нафар тамошо дорем 4-5 нафар лайк гузоштиянд хоҳиш мекунем касе ки намонда барои дастгирии эфирмон якдонагӣ лайкҳоро мемонем дастгирӣ кинем хоҳиш мекунем бетараф набошем бародаро модарои азиз медонам хай баъзе модароам тамошо мекунанд билет ҳам мегиранд апҳои азиз модарои азиз шуморо дастгирӣ кинем хоб Жуковский душанбе 5 феврал рейси шабонаш бародарҷон так шабонаш 16300 рублей мешавад баъд иҷа рейси рӯзона астай агар ки рӯздам дар кор бошад арзонтарай 15600 рӯзонааш рейсҳои саҳар дорад мақсад 15600 мешавад шабонаш бошад 16300 рубл мешавад бародарҷон хай чизо фарқ мекунад соатош ки чӣ бошад саҳару шабош фарқ мекунад сайвали иброҳимов саломат бошед брат раҳмат гап нест бародарҷон гап нест тоғри 22 число медурояд раҳмати калон акаҷон барои кошмода саломат бошем бардори азиз раҳмат ки дар омаден тамошо мекунед дастгирӣ мекунед шумодам раҳмат
браҷон багаж ручной чанд қад бошад мефаҳмидем бо хуб мешид. хуб ин бародармон кадом рейса гуфта бошад? 12 феврал Москва душанбе ё ки Москва бухтар. Москва душанбе бародарҷон рейсҳои боз як дақиқа уралский ҳастай ами ай Москва душанбе уралский авиакомпания мепараду баъд иҷа бо ҳастай Сомонайр ҳастай баъд ютер мепарад. оз ма 12-умда шумода гап мезанам бародарҷон. 12-умда агар уралскийра нигоҳ кунем багажи 23 кило ручной 10 кило мешавад. баъд Шереметова Бухтарам пурсидем шумо ай Шереметова Бухтар ручной 10 кило багажиш 20 кило бо ваё чӣ доранд ами ручноёда эҳтиёт мекунем бардоро ки габарит доранд. пешай самолёта шуморо вақти багаж спорида ё ки проверка мекунанд ё бо да боло пешай посадка шидан мақсад самолёта дохил шидан уҷам амухе ящикҳои махсус доранд ки ручноётона проверка мекунанд барои ами вақте ки билет гирифтен ҳамин чизҳоро кадом авиакасе ки мегирен аниқ кунем ки ами ручноя размероша габаритоша рӯй кунам мақсад. мо обично вақте ки билет оформ мекунем клиента ҳамаша мефаҳмонем аму сумкара мақсад суръатша рӯй мекунем ки баландиш чанд бошад барш чанд бошад паҳмиш чӣ хел бошад баъд килошам ҳамаша нависа рӯй мекунем. ай рӯи ами шуморо метавонанд штраф кунанд 5000 3500 4000 ҳар хел мақсад шуморо метавонанд штраф кунанд. Екатеринбург душанбе 10 феврал Рамзиддин бародарҷон хуш омаден. хоҳиш мекунем биромада бошен дастгирӣ кунем лайкҳорам бимонем. хуб 10 феврал Домодедов Екатеринбург душанбе хуб 14200 рубл мешавад бародарҷон. рейси Сомонайр ҳастай. рейсҳои Сомонайр бародари азиз багажҳошон 20 килоӣ мешавад ручной 7 килоӣ мешавад. ҳама вақт ҳами нормае ки ҳастай авиакомпаниҳо мемонанд шумо ровна накунем бародаро. багажотон агар 20 кило дар билет нависагӣ боша шумо 19,5 кунем ё 19 кило кунем. ручноям ам хе мақсад 7 кило бошад 6 кило гиред 5 кило гиред штоби штраф накунанд чӣ накунанд мисол норма зиёд нашавад. барои ҳамин масъалаҳода метавонанд ки штраф кунанд барои ручной барои вазншам набошад габаритошам нигоҳ кунед бардоро размероша калони бад набошад чиз набошад ки амро аниқ кунем пеша ки авиакасе ки билет мегирем бо нақсара барои худтон страховкаи худтон мешавад. Рамазонзода ва алейкум салом 27 феврал кулоб чанд сум бошад? ай куҷо ба кулоб бародар акай Рамазон ай Москва кулоб ё кулоб Москва ҳамеша нагуфтем. акай детский бинем чӣ хел детский бинем бародарҷон нафаҳмидем. детский чиза бинем раҳмат кардам саломат бошем. бародарои азиз баъд кӯдакҳо дар авиакомпания Сомонайр то 2 солара бесумай билет. баъд билет ки бесум шид хеле бисёре ҳастанд нафарое ки фикр мекунанд ки уда на паспорт дар кора на ягон чи дар кор нест мақсад билет бепул шид ҳам хемера самолёта мешина мерава не ихи нест бародаро то 2 солара дар назар дорем вайдам билет оформ мекунем фақат бесумай ҳамхел мақсад хеле ки одами калонда билет оформитай удам амухи загранпаспорт дар кор мешавад бародаро. ан ҳамчина бисёри нафарҳо хато мекунанд загран намегиранд чӣ намегиранд фикр мекунанд ки мақсад просто так мешинад меравад. ин фикр хатои бародаро. баъд ай 2 сола то
12 солара сомон айр 50 плюс минус 55 ҳам хел фоиз мегирад. 50% дар асл мақсад нархи билетҳои сомон айр. Дигар авиакомпания бошад, як солара ҳам пул мегирад бардор российскиёро дар назар дорем. Як солаш ҳам мегирад, 5 моҳаш ҳам сум мегирад, ҳамаш мегирад. Москва клуб 27 феврал. خب بازی میبینیم اکای رمضان مسکو کلوب 27 فеврал. خب Домодедов клуб ай Домодедов мепарад 17000 рубл. 27 феврал Домодедов клуб. бардори азиз, баъд ҳамин нархҳое ки ҳозир мо гап задисем фақат ҳамин рӯза вобастагӣ дорад. пагоҳ нарх наво метавонад дига шавад. ҳамин чизам шумо ба назар бигирем. ҳастанд нафарое ки мегӯянд 2 рӯз пас 3 рӯз пас занг мезананд, мегӯянд ака сума партоем чӣ кидем, мебинем ки нархи билет мақсад изменение шида, ба гап мезанем, мегӯянд хай гуфта бидем 2 рӯз пеш мақсад ихешед. и билет онлайне бардоро, онлайне ки ҳаста мақсад нархаш бозӣ мекунад. ин чиза мо хабида наметавонем, ягон чиз нест ки мо бихаремаш дар як кунҷ монемаш мақсад як моҳ ҳамон нарх савдо кунем. и онлайне бардоро, як момент мебинӣ билет чанда мегирӣ, нагирифтӣ як соат пас метавонад бо нархаш дига шавад. хоб ассалому алайкум, аллоҳ коротонда баракат битиҳад. алайкум салом, раҳмат бародари азиз, худованд шуморо нигаҳбон бошад. раҳмат барои суханои нек. раҳмат акаҷон, рамазон нависай, саломат бошем бародар. нурулло балаев, салому алайкум бародар, уфа душанбе ай 10 то 15 феврал чанд сум бошад, пешакӣ, раҳмат. алайкум салом акай нурулло, хуш омадем бародарҷон. ҳозир мебинем, агар меҳмон бошен дар канали мо подписатсия кунед. мо кӯшиш мекунем ки 2 рӯз пас 3 рӯз пас эфир сар бидиҳем, нарх навои ҳамин билетҳоро дар прямой эфир гуфта мегзарем. мақсад метавонем подписатсия кунем ва иштирок кунем ҳамин эфиромонда саволу ҷавоб мекунем. нарх навои билета ягон хабарои навам ки шавад, мо шуморо хабарша мерасонем. хоб ай 10 то 15 феврала уфа душанбе гуфти яъни бародармо. хоб бозӣ мебинем. так уфа душанбе. варианти арзонаш бародари азиз 11200 рубле мешавад. ай уфа ба душанбе, авиакомпания уралская. рейсош рӯзи 11 да якташ мешавад, як дигаш рӯзи 13 феврал. 13 феврал да мешавад 11200 рубле гуфтем нархи билет. 5 феврал бегоҳӣ Жуковский Душанбе Уралский чанд сум, соати чанд, пайлотиш, пешакӣ, раҳмат. хоб ҳозир мебинем бародар, як дақиқа. 5 феврал Жуковский ба Душанбе 5 феврал. хоб Жуковский Душанбе 5 феврал бародари азиз 16300 рубле мешавад. 16300 соатҳои 8:40 бегоҳ парвоз шавад. 8:40 да парвоз мешавад, 5:40 бегоҳ регистратсия сар мешавад. бардоро ҳами любой
рейс парвоз мақсад регистратсияш 3 соат пеш аллакай сар мешавад. Любой рейс фарқ надорад, международный аст, внутренний аст, ҳамин регистратсия 3 соат пеш сар мешавад. шумо метавонед ки регистратсия гузаштан гиред. барвақтарам равем мақсад аэропорт чикор намекунам. бародари гиромӣ, марамат саволотон бошад, навистан гиред. мо аллакай эфирмона ним соат шида, як 20-25 минути дигар дар эфир мешем. лайкора бумонед, дастгирӣ кинед эфирмона. саволотон бошад, пурсидан гиред. ассалому алайкум Зафар. Вали ва алайкум салом. 25 феврал Шереметова Бухтар. хуб, ҳозир мебинем бародарҷон. бародари азиз, ҳами Шереметова Бухтар рейсош пеш ҳар рӯз буд. ҳозир дар як ҳафта 3 бор 3 та рейс мондагиянд. хуб, 25 феврал Шереметова Бухтар прямой рейс дорад. 18700 мешавад. бародарҷон, 25 бо дорад. ба пересадка рейс ҳастай. Казан қатъи мешавад, через Казан мешавад. Ожиданияш 3 соатай. 15200 рубл, 13200 рублей мешавад ба пересадка. Агар нигоҳ кунем аз Шереметова Бухтар 25 ҳами моҳи февралда. мақсад баъзе рейсҳо мешаванд ки ба пересадка шаванд, арзонтар шаванд. бисёртар ҳами Шереметова Бухтар метавонад шавад. Санкт Петербург Душанбе рейсҳои пересадка метавонад шавад. Москва Душанберам ба пересадка хеле арзонтар мешавад. ҳами авиакомпанияи Северный ветер бисёр пересадкаҳош ҳами авиакомпания арзон аст. ё Питер Душанбе, ё Москва Душанбе, ё Москва Бухтар ба пересадка через Казан мешавад. хуб, ай Питер бошад, через Уфа ҳаст пересадкаҳош. Тюмен қатъи ҳастай, Казан ҳастай. бардаро ҳамин 3 шаҳр метавонад пересадка кунад. ручной 10 кило размероша мегуфтем бародар. хуб, ручной оз як дақиқа мегем бародарҷон. хуб, ручной 10 кило ҳастай. баландиш 30, бараш 40 мешавад бародарҷон, паҳмиш 20. 30, 40 ба 20 мешавад. салому алейкум. 10 феврал Минвод Душанбе чанд сум бошад? ва алейкум салом бародар, хуш омадед. ҳозир мебинемш як дақиқа. Минвод Душанбе 10 феврал. так, Минвод Душанбе. хуб, ҳозир як дақиқа. Минвод Душанбе 10 феврал. хуб, 10 мешавад рейс бародар. 11 рейсай ҳар душя нархай 21000 рубл мешавад. Уралский авиакомпания. соатош 10:30 саҳар дай парвозуш. регистратсия бошад 7:30 саҳар сар мешавад. ай минерални вода Душанбе. сокращённый Минвод мешавад. хуб, билет барои 3 числора Айкуло ба Дамадедов. як бародармон пурсиданд. Айкуло ба Дамадедов. ҳозир мебинем 3 февралда.
бардоро билетҳои дохилиам дохили ҷумҳурии Тоҷикистон ай душанбе Хуҷанд ё ки Хуҷанд душанбе билетҳоша дорем. Ба сомонӣ хоҳем ба сомонӣ мегирем, ба рубл хоҳем ба рубл гирифтан мегирем. ҳозир хай мақсад зимистон ай перевал раҳош вазбин билетҳоша дорем, метавонем шумода оформим карда гирифта тием. хоб ай клуб ба Домодедов 3 феврала рейс мешавад, баъд 5 феврала. 3 феврала бошад 21700 рублей мешавад бардоро як нафар. ай клуб ба Домодедов рейс аст. бародармон Санкт Петербург душанбе пресидиан билет, баъд Санкт Петербург Бухтар. Бародари гиромӣ, ай Санкт Петербург Бухтар рейс нестай, намепарад, фақат душанбе астай рейс. Клуб надорад, Хуҷанд астай, ё душанбе ё Хуҷанд рейс мешавад. ай Санкт Петербург ба душанбера 11 феврал дар гуфтияни бародармон нархи билет 11 феврал так 21200 рублей мешавад. Ба касидаки агар дар кор бошад 21200 рублей нархи билет. 21200 рубл рӯзи 11 феврал мешавад бародарон. ай Санкт Петербург ба душанбе. Уральская. Авиакомпания Урал. Хуб, салом алейкум Садиқ Илҳом. Ва алейкум салом. Ака 17 ё 18 марта мебинем Москва клуб 17 ё 18 марта мебинем бародарҷон шуба не. Оз як дақиқа мебинем. Шумо фақат дастгирӣ кинен бардорони гиромӣ ами эфиромона лайкҳои қиматбаҳои хитона дариқ надорем, хоҳиш мекунем. фақат ам як дастгирӣ шавад беҳтарин мешавад. хуб 17 18 март ай Москва клуб Домодедов клуб ай бародарҷон нархи билет 17000 рублей. 17 18 19 20 ё ин ки 16 17000 рублей мешавад нархи билет. Қудрат Бақоев. Салом алейкум бародар. Ва алейкум салом. Казан душанбе 20 феврал чанд сумай мегуфтем? Мегем бародарҷон ози як дақиқа. Казан душанбе 20 феврал. Так, Казан душанбе 19 дар рейс мешавад бародарҷон, баъд мешавад 21 феврал дар рейс. 20 так надорад. Казан душанбе. Так ҳозир шумо нархша гап мезанем. хуб 19 феврал да мешавад. шаби 19 мепарен, аму саҳари 20 да душанбе мешен 9700 рублей. Казан душанбе 20 кило багаж дорад, 10 кило ручной. Акай Қудрат Бақоев. Агар амҷа тамошо кардиса бошен 9700 рублей.
Саид Илҳом Раҳмат ака. Саломат бошед барлар. Раҳмат ки дар омаден дастгирӣ кардем. Лайк мондем. Мо миннатдорем бардоро. марҳамат, саволотона бошад боз ҳам навистан гирен. Эфирмон аллакай таги 40 минут мешавад. Ягон 10 минути дига эфир мекунем. баъд бардорои азиз хай ҷамъбастиш мекунем. имрӯз хела саволота ҷавоб гардондем. бисёри саволотонда бо ҳам хел кӯшиш мекунем ояндада эфир кардан гирем бардоро. эфир кунем, шумо дуроен савол ҷавоб мешавад. хуб, Шералӣ Зокиров 20 феврал Москва Ташкент чанд сум? ҳозир мебинем бародар. Москва Ташкент 20 феврал. хуб. Так, значит 20 феврал да Москва Ташкент. Так, як дақиқа. Москва Ташкент 20 феврал. خب 20 феврал да бародари азиз бе багаж агар вариант нигоҳ кунем 7400 рубле мешавад. 20 феврал Москва Ташкент ай Внуково мешавад. ҳамин варианти арзон мешавад без багаж. Қудрат, саломат бошӣ бародар. гап нест ака. Зиндаву сарбаланд бошем. Сайфиддин Зайниддинов, салом алейкум бародар. Ва алейкум салом. Самара душанбе охири моҳи феврал чанд сум? Так. як дақиқа. Так, охирои феврал, значит 26 мешавад. 26 да рейс ҳастай бародар. баъд 28 да 25 28 да рейс мешавад. хулас 26 28 да рейс мешавад. 13700 рубл авиакомпанияи Сомонайр мешавад. акаи Сайфуддин. хуб, баъд диҷа 25 да бо рейс мешавад бародари азиз. авиакомпанияи Уралский ҳастай. арзонтар 13200 мешавад. камтар бо арзонтар. 25 феврал мешавад. ҳамхел нархи навои билет бардори гиромӣ. так, ҳазор раҳмат. аллоҳ нигаҳбон. саломат бошем бародар. шуморо худованд нигаҳбон. шуморо худованд нигаҳбон бошад. бародаро саволот бошад марҳамат. ҳозир мо дар эфирем. ягон 10 минути дига гуфтем нависен саволотона.
ё ки дар WhatsApp баъди прямой эфир дар WhatsApp метавонем занг занем, суҳбат мекунем, нарх наворам гап мезанем. Ягон саволои дигарам дошта бошед, марҳамат метавонед саволотона додан гирем дар WhatsApp. Фақат вобаста ба ҳамин нарх наво бошаду багажу дигару дигар ҳам хел масъала бошад бардоро. Юридически мисол масъалое ки барои запрет ҳуй кардану ин чизоша бардоро хел корора мо мақсад заниматся намекунем. Запрет ҳуй кардану дигар ҳамин чизора мақсад мода неста ҳамин услугҳо. Диловар навистай Дамадидов Муъминобод 10 феврал. Хоб баъд бародарои азиз, агар ки ҳамин масъалаи запрет қатъи нафарое ки бисёрай душанбе билет мегиранд дар ташвиш ҳастанд. Хулас вақте ки шумо запрет бошад билети шумо возврат мешавад. Любой билет вай фарқ надорад кадом тарифа чихел тариф ҳастай, любой намуд билеташ возврат мешавад дар ҳолате ки фақат шуморо аз Тоҷикистон мегардонанд. баъд сабабаш запретае. Мисол запрет на въезд, шумо наметавонед рафта, билети шумо возврат мешавад. Фарқ надорад ай Домодедов аст, Жуковский аст, ин ки Внуков ҳастай. Агар ки ай Россия рафтен париден шумо уҷред аллакай, дар ин ҳолат бародарои гиромӣ возврат намешавад билети шумо, барои ки шумо аллакай парвоз карда рафтем. Не нестай акай Диловар, нестай бародар. Алҳамдулиллаҳ. Бардоро саволотон бошад, марҳамат ягон саволи дигар ҷавоб медиҳем, баъд эфирам ҷамъбаст мекунем. Дар прямой эфир саволҳоро мақсад ҷавоб гардондем. Касе ки савол дод бо дар WhatsApp мешавад. хоб и бародармон галасавой кадай овозуш безеб нафаҳмидем. ва алайкум салом ака. Шумо галасавӣ кардем, рости гап овозотон хушрӯ намебиёяд. Москва, Ташкент ҳамқаша фаҳмидем. Кадом число дар кора ака? Багаж дорен, надорен, без багаж бошад?
ҳамин чизошам нависем кадом числода мо мебинем шумо ҷавоб мегардонем. Так, значит, Умаров Кароматулло. Салом ака Толибҷон, ва алейкум салом. Билети Москва душанбе рӯзаи 25 феврал туда обратно чанд сомон? Алейкум салом акай Умаров. Туда обратно ҳамин числоша нависем бародар. 25 ки равем мақсад обратнаш кай мебиёем? Як рӯз пасай, ду рӯз пасай, як ҳафта пасай шумо нависем бародар, ҳамаша нависем. Туда обратно бошад. Хоб. Так, туда обратно як ҳафта. 25 феврал, значит, мерем. Як ҳафташ где-то ба феврал 28 ходиш. Где-то 4 мешад, правильно? 4 март. Моҳи феврал то 28 барбаро. 25 ки равем. Значит, 4 март. Ҳозир мебинем барбар. 4 март. Хоб, туда обратно бародари азиз 40,000 рубл мешавад. Ай Жуковский мепарен бо обратно Жуковский 40,000 рублей. 25 феврал ба 4 март. Назар Санкт-Петербург душанбе посадка 5 феврал. Хоб, ба пересадка дар назар дорем бародарҷон. Ай Санкт-Петербург душанбе 5 феврал. Ӯзи мебинем. Як дақиқа. Хоб, ба пересадка так, иҷа чанд варианта? Ду варианта бародарҷон. Ҳардушам через Казан ҳастай. Якташ 4 соат ажидане дора, як дигаш 14 соат. Нархошон 15,000, 4 соаташ 15,200, ишам 15,200 бародар. Ҳардуша нархай 15,200 рублей мешавад ба пересадка. Питер Казан, Казан душанбе 5 феврал мешавад. Нархи навош ҳамихел бародар. хоб, бародарои азиз, ҳамиҷа хай эфирмона ҷамъбаст мекунем. Саволотунда ҳамаш дар ирӯз ҷавоб гардондем. ҳазор раҳмат ака, дар ватсап менависем. Саломат бошем бародарҷон. Майлиш ин ҳамиҷа ҳамин ватсапи мо дар рӯи экран +7 991 146 54 97. Эфирмона ҷамъбаст мекунем бародаро. раҳмат, ҳазор раҳмат касе ки лайкмон дастгирӣ кард. мо ҳама шумо миннатдор ҳастем. дар оянда эфир сар метем, маромад дороен, бо савол ҷавоб мекунем, нархи навои билета гуфта мегзарем. боқӣ худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Мо дар ватсапем то соати 11 шав ба вақти Москва кор мекунем бародаро. занг занем ё галасовӣ кунем ё ин ки смс нависем. хоб, худованд нигаҳбонтон.